салом. Аввалин суоле ки бародар пага мембри бенамози ба намози пага мембри вақте мурди паямбар гуфтеса ин сухани паямбарай мегад ки аввал чизе ки тира рост мекунанд мепурсанд ҳаминай намозта адо кардӣ ё накардӣ. аз ҳамин шуморо мепурсанд бародари азиз. вақте пурсад ки намозта адо кардӣ ё накардӣ охир баҳтарин мешавад ки мақсад ки хай нахондум ё ки охир и гапа гуфтанда медонӣ чӣ қадар бародари азиз барои ту хиҷолат мешавад. барои ин бародарои азиз бенамоз набошед. шумо намозона дар ҳама ҳолат хонед. ҳар замон ҳамин соати умри шумо тамом шиданаш имкон дорад. ҳар замон бедил мегӯфт як ваҷаб роҳ аст бедил аз ту то домони хок, то қавристони ҳамон ки мебаранд мегуронанд байни қавристони байни ту мега як ваҷабай дур нест. як ваҷаб роҳ аст бедил аз ту то домони хок, дар сари мижгон чу ашк истодаӣ ҳушёр бош. ранги ҳамин ашки сари мижгонӣ ё ин замон меафти ё замони дигар. бояд шумо барои чӣ паямбар мега истаида лилмавт қабла нузули лмавт, пеш аз оне ки марг ба суроғат меяд тайёр бош. тайёр ба маънои ин нест ки пушокома пушомо бишинам. тайёр ина ки намозаком хондагиай, касера дар ҳаёт тӯҳмат накардам, ҳаққи касера нахӯрдам, зани касера дастдарозӣ накардам, ай ҳаромҳои ӯ истифода накардам. бародар тайёрим ҳаминай, ҳама тараф тайёрум. паямбар саллаллоҳу алайҳи вассалам гуфтааст ки то агар тайёр набошӣ сарта дар болиш намон. тайёр ка ҳамара сарта болиш намон, шояд дар ҳам хобу ҷонта бигирад. барои бародарои азиз аз Аллоҳ битарсед, зеро ҳаққи тарсиданиам дорад. худо парда кунад ин кору рафторои мо шуморо ки вақте дар мо шумо ин амалҳо набошад айбе дар мусалмон. худованд бозам хайртон имонатонро комил кунад, майлу муҳаббату хоҳиштонро бо ба дини худо зиёд гардонад. ҳамеша шумо ки дар ғарибиен, дар сафарен, худованд коротонро кушоиш битаву баро битаву ва аллоҳи меҳрубон бозам тавфиқотонро зиёд кунаву худо тарситонро зиёд кунад, барору баракаттон битаву ва аллоҳи меҳрубон гузаштагонтонам раҳмату мағфират кунад, бемориётон шифо бисад. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. السلام عليكم ورحمة الله.